хоҷагиҳои деҳқоние ки ҳосили пахта ро ҷамъоварӣ мекунанд аз ҳосили фаровон ва болоравии арзиши он дар бозор хабар медиҳанд. имсол барои 1 килограмм пахтае ки аз саҳро ҷамъоварӣ мешавад ба пахтачинҳо аз 70 то 90 дирам ва дар баъзе ширкатҳо 1 сомонӣ медодаанд. муқаддас исроилова зани 50 сола аз пахтачинҳои собиқадор дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ аз соати 6 субҳ ба саҳро меояд. ҳосили фаровони пахта ва арзиш барои ҷамъовариаш ӯро низ хушҳол кардааст ки чанд узви дигари хонаводаашро ҷалб кунад. назар ба соли гасос пойна 70 буд, ин сол 90 дирам аст. хишлу 5 рӯза карда метамон. дора ина 100% ина нига пахтара доштаги шаби 100% пахта. То 100 90 килои мечем, баъди ӯ 60-80 мечинем уша. То 100% пахта. шумораи пахтачинҳо зоҳиран дар пахтазор бештар шудааст. дар миёни онҳо мисли Гулбаҳор Болтаева занони бознишаста ҳастанд. кишоварзон кори пахтаро аз баҳор оғоз мекунанд. заҳмате ки мекашанд дар вақти чиндани пахта ҷуброн мешавад. аз ҳисоби боло рафтани нархи пахта ва ҳаққи чинакчиҳо ки то 90 дирам 1 сомон ба чинакчиҳо медиҳанд, ҳавасмандӣ зиёд гаштааст ва мардум бисёртар ба пахтачинӣ баромада истоданд. коршиносони кишоварзӣ мегӯянд ки як омили боло рафтани пахта коронавирус аст ки кишташ камтар шудааст. сабаби қиматчинии пахта ин дар миқёси на ин ки як ҷумҳурӣ моне, дар миқёси ҷаҳон умуман кишти пахта аз сабаби ман ҳамин касали COVID-19 ки ба тараққиёт таъсир расонда, умуман дар соҳаи пахтакорӣ ҳам таъсир расонда, барои ҳамин кишти пахта назар ба солҳои гузашта кам шудагӣ. дар хатлон 1221 гектар пахта кишт шудааст ки назар ба соли гузашта 175 гектар кам будааст. хоҷагиҳои деҳқонӣ мегӯяд ки онҳо дар фурӯши пахта озод ҳастанд ва ширкатҳое ки ба онҳо пули нақд медиҳанд пахтаро медодаанд. маҳмуҷон раҳматзода, озодӣ, вилояти Хатлон.